Салом дӯстон, хуш омадем ба авиакассаи Реал Авиа. Агар ба шумо билетҳои арзон бо сифат дар кор боша, метавонед ба авиакассаи мо муроҷиат кунед. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый, дар магазин Реал Фон қарор дорад, дар магазин телефонҳо қарор дорад. Дар магазин ҳам авиакассаи, ҳам магазини телефонҳо ҳастад. Мисол билетҳо боша ҳамаи самтҳо ҳастанд. Ай Россия ба Узбекистон, Тоҷикистон, Туркия, Қирғизистон, Қазоқистон, короче, любой намуд сам, любой самтҳо билет ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед. Агар ки ба адреси мо омада натавонед, метавонед ки дар рақамҳои болои экранидагӣ занг занед, паспортро дар WhatsApp равон мекунед ва мо бошем ба шумо билета электронӣ вариант ба шуморо равон мекунем. Ва агар барои мисол барои боварӣ ки мисол билетҳоро канкани ино мегиранд ё намегиранд, лучи адреси мо биёед. Агар дар шаҳри Москва бошед, дар адреси мо меяд 101 чун мешинем чақчақ мекунем, билета мегиред, худо хоҳад мепаред меред. Ва дар магазини ва дар авиакассаи Реал Авиа боша почти ҳамаи компаниҳо ҳастанд. Сомон Ай, Аэрофлот, Урал компания, ҳамаи компаниҳо хати мисол метавонед ки билетҳои шуморо мақсад нависонда равон кунем. Дар телеграм-канали Реал Авиа чӣ хел пайваст шуд, чӣ хел ёфтааст, ҳама ба шумо нишон медиҳам. Камтар пештар биё оператор, мана дохили телеграм-канал мешавам ва дар инҷа боша Реал Авиа менависонед. Реал Авиа дар инҷа боша ҳам группа каналаш ҳастад, ҳам телеграм каналаш ҳастад. Реал Авиа дар медонем дар инҷа мақсад на Москва, Душанбе ҳамаи нархҳо, ҳамаи числош омадагиай бо нависондагие ки мисол чанд килограмм багаж, чанд килограмм рушной гирифта метавонӣ, ҳамаш подробно гуфтагиай. Ин нарх навои ҳамин рӯзе мана сегодня нарх навои динагина буд. Бо пагоҳ ношида шаб соатҳои 11 ба 12 шава нархҳои пагоҳа худо хоҳад бо ҳам хел мепартояд. Шумо метавонед ки занг назада як кас агам дада просто нарх наво бо хабар мешавед, занг мезанӣ яка нем билета мада бронка за бронка ман мепарам мерам. Боқӣ хонаобод бошем гуфти гапо. Агар ки билет дар кор боша дар рақами болоикамдагӣ бо як бор дигар занг занед, мо шуморо интизорем.